ассалому алайкум тамошобинони азиз ва меҳмонони канали мо. Хушомадед ба видеои имрӯза ва ҳози ман мехоҳам барои шумо намихе паплинои вая нишон диҳам. Чӣ тавре ки дида истодаед, ино ҳамаш вишвка доранд. Намихе беҳад хушрӯ материалошонам ламиражияй, паплини ламиражияй. Нархшон 3 метр 250 сомонай. Ҳозир бо арзонтаракоша нишон медиҳем ва то охири видеоро инчунин тамошо кунед. беҳад киртачҳои кӯдакона ба навор гирифтагӣ ҳастам, пешниҳод кардагӣ ҳастам. умедворам маъқултон мешавад. ин иҷеда бошад дӯстони азиз, ина инош бошад 150 сумӣ. ино ҳамаш амхе попов задагиай. 3 метрш 150 сум, баъзеёш 160 сумай. хулас беҳад паплинои хушрӯ, ҳам лавдоманӣ ҳастай, ҳам ваи, ҳам белавдоманӣ. ҳамаша намхе попов задагӣ. дӯстони азиз, дар ин ҷа боша мехоҳам барои шумо нами намуд ва ёра нишон диҳам. фатачҳои кӯдаконаро нишон диҳам. То 3.5 сола 4 солара мешава. аз инами 5-6 моҳа сар карда то 3.5-4 мешава. марҳамат нархи 65 сомон каддо меша ки мегиред 65 сомонияй. бисёр ҳам сифатҳои хуб доранд. набинед чӣ қадар фатачҳои хушрӯ. аз пеш ки ид аст, медонам ки бисёриҳо барои ид харид кардан мехоҳанд барои фарзандони худ. хостум амина барои шумо нишон диҳам. агар хоҳед биёед харидорӣ намоед. ин видеоро ман аз анамин тарафи 7 дарвоза магазинои нав 1 ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. тарафи мираж. дӯстони азиз, ҳозир то охири видеоро тамошо кунед. рақами магазинам ба навор гирифтагӣ ҳастам. метавонед ки омада намин фатачҳо кӯдакотонда гиред, духтаракотонда. эҷада ҳози бачагонаям ҳастай. беҳад киртачҳои хушрӯ барои кӯдако. нархошонам қимат нест. мисол 65 сомон. бисёрам фасонои хушрӯ. метавонед омада мисол барвақтарак гиред ки пеш аз ид мумкин ки тамом шиданаш мумкин, ё ин ки қиматтар шиданаш мумкин. барои аввай хостум ҳозир ба шумо пешниҳод кунам ами ида. калонош надоранд. ана ин намудо бошад то 2 солара доранд. ина киртачҳои пахтагӣ то 2 солара доранд. иноям беҳад хушрӯ. ино 60 сумиян. ина бинед пахтаи тоза туркиян ино. ина агар хоҳед киртачҳои фасонак барои духтарако. ҳози бачагонаошам нишон медиҳам. ана инош боша аллакай бо майдаи ана клетка будагиё то 1.5-2 солаяй. аллакай кӯдакҳои мисол 3 моҳаву 4 моҳада метавонед ки аз амино харидорӣ кунед. духтаракода сифатошон сифатҳои хуб барои янами фарзандони мову шумо. ҳар якташа хостум нишон диҳам. баъд то охири видеоро дӯстони азиз тамошо кунед. дар уҷа 2 куртаи барои занҳои калон, барои духтарҳои калон пешниҳод кардагӣ ҳаст ва нархошонам нағзай. нархи якташ беҳад ҳам худаш хушрӯай, ҳам нархш нағзай. ана двойко боша дӯстони азиз. бинед ино ҳами ваян шортик дорану рубашка 55 сомон нархш то 4 солара мешава. аз ин боршон кам мондагӣ ҳаст. ина вайша бинед, бирмудиша бинед чӣ хушрӯ омадагиай, материалшам нағзай. и аз зону поёнтар меиста кӯдакода. ҳами шортикаш бирмуди бар ин меиста. ина бинед вайш пахтагии тоза. анами рубашкачош пахтагии тозаян двойкора. болода боша шортико ҳамроҳи футболкош. иноям нархошон 55. сифатҳои хуб. ина бинед ин футболко бошад то 3 солаву 2.5 солара мешава. размерои майдаш мондагӣ аст ва гуфтанд ки иншаллоҳ ки рӯзои наздик бори нав мешава. бо мебинем агар ки имкон додан, намхе иҷозат додан, ма ба навор гирифта борои навшонам низ пешниҳоди шумо мегардонам, то ин ки шумо аз нарху навои бозор бохабар бошед. ин сарафанчика бинед чӣ қадар хушрӯ. ин нархиш 50 сомон. якем кам мондагиай гуфтан ин бор.
ана ин костюмчаи джинса бинед то 14 солара мешава 150 сомон нархш. на марҳамат. иҷада ана ин куртара гуфтум туркии тозае 3 ранг дора. остиноша бинед чихе колокольчики хушрӯ духтагиай 200 сомонӣ. амха гипюр омадагиай поёнош кати остинош вале ай такшон подклад дора наметова. рангошам рангои хушрӯ беҳад ва беҳад моделаш аҷоиб фасонай ва 200 сомон. и нархи созай барои ин намуд куртара, барое ки куртаи туркияй сифатш аҷоиб хушрӯа. ина сиёҳш ва набардовиш остинош мада беҳад маъқул шуд, хушрӯ меоя. духтаракое ки мисол барои сатр кардан мехоҳанд харидорӣ кунанд, и боварӣ дорам ки писандтон мебиёя моделш. агар хоҳед доставка мекунем. ино размер надоранд, стандартанд, то ами мумкин 48-46 размера шава. аз як намуди дига боша аз анаи туркӣ мондагиай и двойкая шарф дора, поёнаш боша мехе обманка омадагиай, худш летучий мыш духтагиай, жаткаи тоза туркияй материалаш. ина шарфш 400 сомон нархи фурӯшш. и куртаҳо қиматтараканд, мисол аввал буданд 650-700, ҳозир ки кам мондагиай мехе распродажа кардиян ами нарх фурӯхтаистиян. марҳамат, агар хоҳишманд бошад метавонед ки биёед корвон тарафи 7 дарвоза. анамон дарвозаҳои наве ки ҳозир бунёд карда истоданд. якум рядш ряди магазиное, ҳамин рядш биёед ва харидорӣ намоед. иҷада туникаҳо ҳаста. инчунин и туникаҳоям амахе нархошон 50 сомонӣ. нархҳои туникаҳо гуччи турецкӣ ваян подростковиян. ина фатачаҳоша як бор дига берунбудагиҳошам нишон метиҳам. ҳамин ряди якуми ами 7 дарвоза биёед, магазинои ряди стиляжҳо наравед. марҳамат, ҳозир ма болои ваян рақами магазина нишон метиҳам. агар хоҳед омада аз наздик бинед. ина 65 сомонӣ. инчунин лосинакати дора то 2 солара. куртачаҳош ҳаст. лосинош аҷоиб хушрӯ. сифатш ғавси пахта. марҳамат. анаи куртачаҳо. аз и куртачаҳо нишон дода будам ва боз ҳам бинед. 48 магазин ай дӯстони азиз, рақами 48 якум ряд. метавонед омада аз анамиҷа харидорӣ кунед. борошон арзонай, борои детски ҳам оптум доранд, ҳам дона доранд. и нархҳое ки ман гуфтам ҳамаш нархҳои донаае дӯстони азиз. иҷада боша ина полотенцаҳо 15 сумешидай распродажа. ина ай дурбинед.